салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстон, мо омадем ба зиёрати Билол Ҳабашӣ, аз зиёрати Саидина Билол Ҳабашӣ разияллоҳу анҳу. ин нигоҳ кунед, Билоли саҳобаи гиром чӣ гуфтани ҳастам? аввалаш ин ки саҳобаи гиром дар замини Шом хеле бисёранд. валекин дар бораи Билол чӣ гуфтани будам? як қисси машҳуре бо Билол ҳаст. пеш аз мурданаш, пеш аз вафоташ ҳамсараш бисёр гирья кард, нола кард, гуфт ин чӣ рӯзи сахте бар сари мо. валекин Билол бошад бо ҳуду, бо хурсандӣ марро қабул мекард, мегуфт ҳамсарам гирья накун, имрӯз рӯзи хурсандӣ, ғадан налқа аҳибба Муҳаммадан ва саҳба. яъне мегуфт ман иншоаллоҳ букра пагоҳӣ дӯстои наздики худро вомехӯрам. ин ки Муҳаммад ва саҳобагонаш чихен бо тамкин, бо дили пур ин гапа мегуфт. ин аст имон аст ки марро хурсандона вомехӯрдан ки пагоҳ мо бо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва бо саҳобагонаш вомехӯрем. бо як дарси дигаре ҳаст ки нигоҳ кунед ки Билал дар хона намешишт, дар хона монанди мо ки якҷо фақат ва фақат ба ҷиҳод мерафту исломро паҳн мекард. ин барои мо ҳам ибрат аст. ва қиссаи машҳуре ки ҳаст ки пеши Абу Бакр Сиддиқ мерафт, гуфт: я Абу Бакр, ман шунидам ки беҳтарини аъмол баъд аз имон ин ҷиҳод фи сабилиллоҳ. Абу Бакр гуфт: чӣ мехоҳӣ ту бо ин гуфтаният? ӯ гуфт: гуфт ман ба замини Шом, дар ҳамон вақт риботу ҷиҳод дар замини Шом буд, ҳамонҷоро ҳам ҷиҳод кунам, рибот кунам, ҳатто маргро дарёбам. ва Абу Бакр хеле кӯшиш кард ки ӯ дар Мадина монаду аз он гӯяд, не ки ӯ гуфт: не, ман меравам. ва қиссаи дигаре ҳаст ки машҳур аст, ҳаме шумо медонед чихен омаду дар хобаш дид ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: ма ҳазиҳи ҷаффа я Билал, чӣ як ин сахтие ки ту дорӣ, оё зиёрат намекунӣ маро? ки Билал аз хобаш хесту гирён ба сӯи Мадина рафт. ҳеҷ кас дилу гурда намекард ки Билолро гӯяд ки аз он гӯ. валекин онҳо гуфтанд ки бигзор Ҳасан ва Ҳусейн, ин кӯдакон дар он вақт кӯдак буданд, гуфтанд инҳо вақте ки талаб мекунанд аз Билол негуфта наметавонад. ва баъден Билал ва Ҳасан ва Ҳусейн разияллоҳу анҳума вақте ки талаб карданд Билол ки Билол як азон гӯ, вақте ки азон гуфт, ҳаме шумо медонед ки саҳоба чӣ қадр хурсанд шуданд, гирья карданд, ҳис карданд ки вақти Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам баргашт. ва дигаре ки гуфтам, пеш аз маргаш чихен марро бо хурсандона қабул кард. ғадан налқа аҳибба Муҳаммадан ва саҳба. иншоаллоҳ ки моем ҳамин ҳамхи сухангӯён бо муҳаббат бо Расули акрам ва саҳобагонаш ин дунёро тарк кунем.